муассисаи давлатии телевизиони синемо тақдим мекунад. ман метавонам дар эфир гирья кунам вақте ки мардум аз деҳа ду нони гандумӣ ва як коса ҷурғод мегирад ба шаҳр ба радио меояд. радио ҳеҷ вақт аз байн наmerавад. ровӣ аз ҳама зур таваллуд нашудааст. ҳам беодобӣ мекунам дар ин вақт. баъд мебириша пирс. мехоҳед дар бораи касбу корҳои гуногуну замонавӣ маълумот дошта бошед, вале намедонед аз кӣ пурсед ва ё ҷуръати пурсидан надоред. пас мо тамоми ин саволҳоро аз нафарони мехостаатон барои шумо мепурсем. онҳо тамоми воқеиятро ба шумо хоҳанд гуфт. шумо 10 саволи ғалатиро тамошо доред. салом алейкум бинандаои азиз, ман субҳон ҷалилов ҳастам, директори барномаҳои радиои ватан. радио ин вобаста аз он аст ки барои кӣ? барои ман радио ин тамоми ҳаёт, зиндагии ман, кори ман, фаъолияти ман, машғулияти дӯстдоштаи ман. барои шунаванда радио ин аввалтар аз ҳама манбаи иттилоъ ва манбаи саргармӣ ва як восита барои машғул шудан ба чизе, як воситаи гирифтани иттилоъи мухталиф. хуб, барои каси дигаре шояд радио аслан як чизе бошад ки шояд бо ҳайронӣ ба он таваҷҷӯҳ кунад ки чӣ хел мумкин аст ки дар радио кор кард солиёни зиёд. барои касе шояд як чизи тамоман нофаҳмо ҳам бошад, вале барои ман шахсан радио ин ҳаёт аст ва ман тахмин мекунам ки як 1000 соли дигар радио ҳамин гуна мавриди таваҷҷӯҳи мардум қарор мегирад. зеро як воситаи бисёр арзон, қариб ки бепули гирифтани информатсия аст. ва аз ин восита, аз ин василаи пайванд мардум ҳар гуна истифода мебаранд. касе барои мусиқӣ, касе барои суруд, касе барои шунидани суруди худаш, касе барои шунидани хабар ва як таҷҳизотест ки фикр мекунам ҳам хароҷоти хеле кам дорад, масалан дар қиёс бо телевизион, аз нигоҳи техникӣ агар бигирем, ва ҳам аз нигоҳи истифода ҳам ин бисёр осон ва сода ва сабук ва қулай аст. ровии радио нафарест ки вазифадор аст, уҳдадор аст ки барои мардум рӯҳи болида ато кунад. агар махсусан гап дар бораи барномаи саҳарӣ меравад. ровии радио нафарест ки ҳақ надорад ки ҳамон ҳолати рӯҳии на он қадар хубаша ба шунаванда бор кунад. ровии радио нафарест ки аслан бояд кадом як мушкил ё проблема доштани худро вақте ки дар эфир аст комилан фаромӯш кунад. ровии радио ҳамон нафарест ки дигар як камакак барои рӯҳи болида, барои вақтхушии шунаванда ҳатто масъулу вазифадор ҳам ҳаст. яъне ровии радио аслан як нафарест ки бояд информатсияи хеле зиёд дошта бошад, маълумоти хеле зиёд дошта бошад, зеро ки мо намедонем ки паго барои мо кӣ занг мезанад ва ӯ чӣ ихтисос дорад, чӣ қадар ҳадди саводу фаҳмишу дониш дорад. метавонад фардо барои шумо як академик занг бизанад, ин гуна ҳолатҳо ҳам ҳаст. як донишманд занг бизанад, як олим занг бизанад. шумо агар аз соҳаи ӯ камакак маълумот надошта бошед, шумо наметавонед бо ӯ суҳбат кунед. яъне ки ровии радио бояд саволгузории бисёр дуруст дошта бошад. ин бисёр муҳим аст, зеро ки худи шунавандаро моил кардан барои суҳбат, ин аз ровӣ як истеъдоди дигара талаб мекунад. шумо бояд шунавандаро моил кунед барои суҳбат, ки ӯ тавонад андешаи хуб баён кунад, ӯ тавонад худаша кушояд, яъне мавзӯъро ҷолиб пешниҳод кунад. хулоса ровии радио нафарест ки истеъдоди актёрӣ бояд дошта бошад, нафарест ки камкам бояд овозхониро тавонад, нафарест ки садои хуб бояд дошта бошад, нафаре ки бо овоз бозӣ карда тавонад, нафаре ки нақш иҷро карда тавонад, нафаре ки ягон асбоби мусиқиро бояд навохта тавонад. ва он вақт ӯ метавонад ки дар ҳамон касбу кораш муваффақ шавад. рости шахсан ман дар радио таҷрибаи хеле ками ровигӣ бо нафари дигара доштам. хеле кам буд ки ман бо касе ровӣ будам. асосан ина ҳудуди 16 қариб 17 сол дар радио ман танҳо масалан барномаро пешниҳод мекунам. шояд як соли аввал бо ҳамроҳии якчанд нафар аз бонувон, хуб ва дигар танҳо. яъне мо як андоза ба ин танҳоӣ одат кардем ба қавле, вале аз сӯи дигар фикр мекунам ки осонтар аст барои ду нафар аз нигоҳи мавзӯъ ёфтани мавзӯъ бо ду нафар бисёр мувофиқ аст. вақте ки шумо диалог мекунед, яъне ки суҳбат мекунед, саволу ҷавоб мекунед, ин аз ин нигоҳи тайёр кардани барнома бисёр мувофиқ аст.
хуб ва ҳамеша будани андешаҳои мутафовит, андешаҳои гуногун, андешаҳои ба ҳамдигар шояд муқобил дар радио бисёр хуб аст, агар мавзӯъ дуруст пешниҳод шавад. ва ба ҳеҷ ваҷҳ бояд ки масалан сирф ба зиндагии шахсишон ки машғул нашаванд он ду ровие ки дар эфир ҳастанд. Онҳо бояд ба мавзӯе таваҷҷӯҳ кунанд ки барои шунаванда аҷоиб аст. Ва баъзан зарурат пеш меояд ки масалан агар рови ду нафар бошанд, як позитсияро ё мавқеъеро ҷонибдорӣ кунад ки аслан дар зиндагӣ ҷонибдори ҳамон мавқеъ нест, вале худи ҳолати дар эфир будан ҳамун дуровиро маҷбур мекунад ки яке бояд позитсияро интихоб кунад ки хилофи шояд андешаҳои худаш аст ва ин барои шавқовар шудани барнома аст. Чун шоу барномао ки мегӯем ин як ҷиҳати намоиш як шавқоварӣ ва як ҷиҳати барои шунаванда аҷоиб бояд дошта бошад. Вале ба ҳеҷ ваҷҳ бояд шӯхиҳову барномасозиву андешарониву саволҷавоби ровиён ба иззати нафси шунаванда бояд нарасад. Яъне ҳамин чиро бояд онҳо ҳатман дар мадди аввал гузоранд ки шӯхиҳошон шояд барои шумо мақбул аст, лекин барои каси дигар шояд ки мақбул нест. Яъне ин чизам бояд онҳо дар назар дошта бошанд. Нафарҳои зиёд онҳоро мешунаванд, андешаҳои гуногун доранд. Онҳо метавонанд ки шунаванда метавонад бисёр нозук бошад. Аз як ҳарфе ки барои шумо як шӯхии оддӣ аст, ӯ метавонад биранҷад. Не? Яъне ин чизоро ҳатман бояд ки ровиён агар ду нафар бошанд ё се нафар бошанд, бояд ба инобат бигиранд. Ман аслан дар эфир метавонам роҳат ханда кунам, агар вохеан ҳолати хандаовар аст. Ман метавонам дар эфир гирья кунам. Ман масалан ҳар вақте ки ман ба мавзӯи модарону модару ба мавзӯи модарам дахл мекунам, ман гирья мекунам дар эфир. Дар эфир гирья мекунам, овозам банд мешавад, суҳбат кардан наметавонам, як буғз фаро мегирад мара. Ва ин чиз бисёр муқаррарӣ аст, хаёл мекунам. Бисёр муқаррарӣ аст, зеро ки ман аслан ҷонибдори пинҳон кардани ҳама гуна эҳсосҳо нестам. Яъне сохтакорӣ аслан хоси ман нест ва ман дар зиндагиву дар эфиру дар ҳар куҷо ҷонибдори он ҳастам ки инсонҳо табиӣ бошанд, воқеӣ бошанд, сохтакор набошанд. Мо ин ҳолатҳоро дар эфир аслан намесозем. Масалан баъзе ҳолатҳое ки вобаста ба модар касе суҳбат мекунад, мо инҳоро пешакӣ омода ҳам намекунем. Мо эфири мустақим аст ва бадоҳатан ҳамин гуна ҳолатҳо пайдо мешаванд. Вале ҳама гуна эҳсосҳоро бояд контрол кард. Барои мисол дар газета ҳам ҳамин гуна аст ки масалан устодои мо мегӯянд ки сари эҳсос, сари қаҳр, вақте ки шумо эҳсосӣ ҳастед, бояд чизе нанависед. Мислон ки дар хона ҳам вақте ки бисёр эҳсосӣ ҳастед, ҷанҷол мекунед, баъзан калонсовол мегуфтанд ки як камакак ҳавои тоза баро. Яъне ҳавои тоза баро, баъд биё. Яъне ки ҳамон эҳсос пастар, қаҳр пастар мешавад, шумо комилан дигар менависед, андешаи дигар доред. Дар хона ҳам ҳамин гуна аст ва дар эфир ҳам ҳамин гуна аст. Яъне шумо бояд ҳатман эҳсосҳои худро идора кунед. Шояд дилатон месӯзад барои чизе, шояд гирья мекунед, лекин ин бояд бисёр бардавом набошад ки 10 дақиқаи барнома шумо гирья кунед. Яъне бисёр кӯтоҳ бояд бошад, шумо бояд эҳсоса идора кунед, шумо бояд пештар аз он ки суҳбат мекунед, шумо фикр кунед ки ин андешаи шумо ки сари эҳсос баён шуд, шояд ба касе зиён меорад. Тасодуф аслан дар эфири мустақим бояд набошад. Як нафар гуфтааст ки эфири мустақим ин мисли аз баландӣ ҷаҳидан ба ҳавз аст, ба ҳавзи об. ҳатто агар дар миёни роҳ ҳам шумо ҳис кунед ки ҳавз об надорад, дигар илоҷ надоред. Яъне дигар шумо ҷаҳидед аз ӯ баландӣ. Эфири мустақим ҳамин аст. Яъне шумо пеш аз он ки ба эфир меоед, шумо бояд кӯшиш кунед ки андешаҳову эҳсосашро контрол кунед. Ва гапи масалан дағал кай пайдо мешавад? Вақте ки касе бо шумо дағалӣ мекунад. Касе аз шунаванда масалан бо шумо дағалӣ. Вале дар эфир мо ин гуна ҳолат нест. Зеро ки мо комилан бо ҳама шунавандаҳо, ҳатто 3 ё 4 солаҳо бо як эҳсоси бисёр гуворо, бо як эҳтироми зиёд бо онҳо суҳбат мекунем. Ва барои ман аслан шунаванда ҳамагӣ ин ки як мавқеъи бисёр баланд доранд. Онҳо аз рӯи эҳтиром барномаи моро гӯш мекунанд, мо низ ҳамин гуна бо эҳтиром ҷавоб медиҳем. Вақте ки бо шунаванда, бо бинанда шумо аз рӯи эҳтиром суҳбат мекунед, бо забони худаш суҳбат мекунед, сохтакорӣ намекунед, худатон аз шунаванда боло намегузоред, онҳо шуморо эҳтиром мекунанд, шуморо дӯст медоранд, шуморо гӯш мекунанд. Вақте ки як субҳ наомадед мепурсанд, занг мезананд. Яъне он вақт ҳеҷ вақт онҳо бо шумо дағалӣ намекунанд, ҳеҷ вақт. ин гуна ҳолатҳо ҳаст. Аз бекорӣ ин гуна ҳолатҳо ҳаст
вале вақте ки шумо зиёд дар радио кор мекунед, шумо метавонед аз овоз андешаҳои мардума шиносед, аз овоз. Масалан, вақте ки бо шумо занг мезанад, салом алейкум, ин одами муқаррари аст. Вақте ки овоз камака дигар аст, алло, салом алейкум, аллакай шумо дарк мекунед ки ин нафар шояд кадом як мушкил дорад, шояд аз ҷои ҳодиса занг мезанад, ягон чизи бисёр ҷиддира мегӯяд, ё шояд бисёр ба эҳсосот дода шудааст, мехоҳад нафаре ки чанд дақиқа пеш суҳбат карду андешааш ба андешаи ин мухолиф аст, ӯра сарзаниш кунад. дар ин ҳолатҳо мо ҳамин гуна имконият дорад таҷҳизоти мо ки ман пешакӣ шунавандаро гӯш кунам. яъне садои шунавандаро фақат ман мешунавам, ӯ андешаашро баён мекунад, ман мутақоид мешавам ки ин нафар ба эҳсос дода нашудааст, ин нафар фақат назарашро мегӯяд ва бо дар эфир пайваст мешавад. ин чанд сония вақтам мегирад ки шунаванда комилан чизе эҳсос намекунад. яъне ки ҳамин гуна ҳилаҳои радиоӣ ҳам ҳаст ки шумо шунавандаро ором мекунед, тайёр мекунед. ина дар эфири мустақим ин корро анҷом медиҳед. масалан, як лаҳзаи суҳбати ӯро шояд шунаванда намешунавад. бисёр душвор аст. барномаи мо 3 соат аст ва ҳар субҳ аст 3 соат ва ҳар рӯзи корӣ аст. яъне дар ин гуна барномаҳо нафаре кор мекунанд ки онҳо масалан барои ман агар бигзор бинандаи шумо намедонам мисли худ таърифкунӣ қабул мекунанд ин чиза, лекин радио ҷои нафароест ки онҳо аввал истеъдод доранд, баъд шавқи кор доранд. масалан барои нафаре ки соҳибкора аст, шояд кори мо як чизи бисёр содда ва оддӣ намояд ва масалан шояд мо маошмо нагӯем агар онҳо ханда бигирад, вале мо ин корро дӯст медорем. вақте ки масалан дар кӯча шуморо мешиносанд, вақте ки ҷои бенавбат ворид мешавед, вақте ки ба кор намеояду занг мезананд, мепурсанд, ташвиш мешаванд, ин магар хушбахтӣ нест? вақте ки интизор мешаванд, вақте ки ба радио меоянд, вақте ки дар маҳфилҳо мехоҳанд бо шумо акс бигиранд, вақте ки масалан мехоҳанд ки сурудаш масалан маст дар барномаи шумо пахш бишавад, ё баъзан рекламадиҳанда мехоҳад ки садоро дар ролики таблиғотии шумо бихонед, не? ин воқеан ҳам боиси хушбахтӣ аст ва ҳам моро вазифадор мекунад ки кор кунем ва фаъолият кунем. ва инҷа бояд касба дӯст дошт. масалан барои ман аслан вуҷуд надорад ки кор соати чанд тамом мешавад. ман ҳама вақте ба хона меравам ки кори ҳамонрӯза ҳам тамом мешавад. ва ин кори ҳамонрӯза метавонад ки соати 10 шаб тамом шавад, 9 шаб тамом шавад. барои ман аслан вуҷуд надорад. мисли баъзан мо дорем ҳамкорое ки масалан баъди соати 5 кор намекунад, тамом хона меравад. ман ҳамчун роҳбар масалан наметавонам ӯро маҷбур кунам ки шумо бояд дар кор биистед, лекин ман медонам ки бо ин услуби муносибат ба кор ӯ коргар дур намеравад. шумо бояд коратонро дӯст доред. фарқ надорад шумо биолог ҳастед ё мавзӯи кори илмиятон масалан зиндагӣ ва ҳаёти шапаракҳо аст, намедонам, шумо бояд ҳамон коратонро дӯст доред. ё посбони агар посбони кадом як ҳафта баъзан мешудам, кӯшиш мекардам ки посбони хуб бошам, ба хотире ки масъулияти ман аст. ман бояд ӯ корро аввал дӯст медоштам. ва радио ҳам ҳамин гуна аст, бояд корро дӯст дошт. ва он вақт шумо албатта муваффақ мешавед. он вақт 3-4 соат дар эфир шумо аслан эҳсос намекунед. барои мисол ман дар эфир истироҳат мекунам 3 соат, барои ин ки 100-150 занги телефонӣ, як 200-300 нафар менависанд, як шумори зиёди мардум шояд дар инстаграм тамошо мекунанд, чизе менависанд. яъне шумо ба шумо таваҷҷӯҳ мекунанд, барноматонро гӯш мекунанд, вақташон хуш мешавад, шумо албатта хурсанд мешавед. эфири вазнин, ман фикр мекунам ки лаҳзаи вазнини эфири мустақим дар радиои ватан набуд. ин дар радиои тоҷикистон буд. вақте ки ман дар онҷо ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи сармуҳаррири идораи ҷавонон ва наврасон будам, дар худи радиои шабакаи аввали радио фақат барномаҳои масалан фақат натоқон мустақиман суҳбат мекарданд, муҳаррирон, гӯяндаҳон не. фақат натоқон суҳбат мекарданд дар эфири мустақим. ва бори аввал ёдам аст ки устод абдурашид хоҷанпуров директори радио буданд ва мо аввалин барномаҳои худро мустақиман пешниҳод кардем. ва ҳамон лаҳза бисёр душвор буд барои ман. устодам бисёр шарти вазнин гузоштанд ки агар аз ӯҳдаи ин кор намебароед, тамом
хулоса ҳамроҳи бачаҳои идораи ҷавонӣ он вақт як тими бисёр пурқувват ҷамъ шуда буданд. Аз он ҷумла директори феълии радиои Тоҷикистон ҳам дар ҳамон тим буд, идораи ҷавонӣ, яъне парвардаи ба қавли ҳамон идораи ҷавонон ва наврасон аст. хуб хулоса мо кӯшиш кардем ки эфири аввал мо бисёр хуб гузарад ва ман ҳеҷ вақт шояд ки дар радио ҳамин гуна нигарон, ҳамин гуна ташвиш нашуда будам мисли он ки ҳамон ҷо, ба хотире ки масъулияти бисёр бузург буд ва бори аввал мо кор анҷом медодем. Мушарриф Холиқовоз ки муовини директори радиои Тоҷикистон аст. хуб Абдухалил аз ҳамкорҳои пештараи мо, Асоби Юсуф баъзи коргардон буд он вақт. хуб ва нафарҳои дигар. хулоса ҳама чиро омода кардем. хуб ҳатто масъалаи зангҳои телефониро ҳам ҳал кардем ки шояд худамон занг бизанем маротибаи аввал. хулоса як ташвишҳое буданд ки фикр мекунам дигар баъди он роҳи мо ба эфири мустақим кушода шуд ва инак беш аз 16 сол аст ки мо дигар ҳамон хел масалан ташвишу нигароние ки бори аввал буд ин чиз нест. Вале ба ҳар сурат эҳсоси масъулият ҳаст. ҳар вақте ки шумо эфир мебароед ё ба саҳна мебароед ё куҷои ровӣ ҳастед, шумо масъулият доред ва ин тарс нест, ин масъулият аст. ба хотире ки шуморо ҳазоро нафар гӯш мекунанд ва бояд ҳар як ҷумлаи шумо санҷидашуда баркашида бошад. рагу мезанед, лекин чизи аҷоиб ҳамин аст ки шунаванда ва ҳатто бинандаи шумо ҳам вақте шумо хато мекунед барои ӯ маъқул аст. агар як ровии телевизион хато кунад, масалан агар дастурмолчаша бигираду масалан арақаша хушк кунад ва болои зонуш гузорад, пагоҳ ҳама дигар дар бозору кӯча дар бораи ҳамин гап мезананд. Диди фалон, ин барои бинанда шавқовар аст, барои шунаванда ҳам ҳамин гуна. фақат шумо бояд донед ки хатои дағала бояд анҷом надиҳед. масалан баъзан ҳолатҳое мешавад ки ду суруд якҷоя пахш мешавад, як суруд аз як барнома, як суруд аз барномаи дигар. ба хотире ки баъзан агар пулт иваз мешавад ё барномаи компютера иваз мекунем, як моҳи аввал шояд ҳамин гуна ҳолатҳои нуқсонҳои техникӣ рух медиҳанд ва фикр мекунам ки баъд шумо одат мекунед ба ин чиз ва ҳам маълумоти техникӣ ки ман дорам, маълумоти донишгоҳии ман техникӣ аст, дар ин самт кам-кам барои ман кӯмак мекунад. масалан ман дар бораи мавҷҳо маълумот дорам, барое ки мо дар вақти дар факултаи физика дарс доштем, ин назарияи равандҳои мавҷӣ ё теория волновых процессов. дар бораи мавҷу, дар бораи масалан баъзе ҳолатҳое ки ҳоли ҳаст дар радио дар кор мешавад, мо ҳамон вақт дар донишгоҳ дар ин бора маълумот доштем. радио аз байн бурда намешавад ҳеҷ вақт, агар шумо ҳатто кӯшиш ҳам кунед, зеро ки вақте ки мардум дар деҳа бо охирон пулаш батарейка мехарад ва радио гӯш мекунад, вақте ки мардум аз деҳа ду нони гандумӣ ва як коса ҷурғот мегирад ба шаҳр ба радио меояд, радио ҳеҷ вақт аз байн намеравад. ба хотире ки як воситаи гуфтам ҳам арзон, ҳам бисёр як воситаи дилхушиву дилгармиву шунидани хабару як воситаи саргармӣ аст. ва буданд андешаҳое ки вақте бо телевизион пайдо шуданд, радионе ки моҳияташа гум мекунад, ё буданд андешаҳое ки ҳоли интернет радио пайдо мешавад ва ин радио аз миён меравад. барои мо ҳоли нигарон шудан бисёр барвақт аст дар ин бора. радио ҳамеша фикр мекунам ки ҳоли як 100 соли охир шояд ки ҳамин гуна мавқеи худро гум намекунад ва то дурдасттарин деҳоту то намедонам кӯҳу адирҳову ҳар куҷое ки инсонҳо ҳастанд ҷо имкони шунидани радио ҳаст ва гузашта аз ин ба ҳар коре ки хостед метавонед машғул шавед ва шумо радиоро гӯш кардан бигиред. аз нигоҳи техникӣ бале инсонҳо пеш мераванд. интернет аввал буд радиои AM, пайдо шуданд FM, пайдо шуд интернет радио ҳоли ҳаст ва шояд ҳоли чизи дигаре пайдо мешавад. лекин шумо фаромӯш накунед ки ин ҷо нақши асосиро кадр бозӣ мекунад, мутахассис бозӣ мекунад. бале як нафар блогер имконияти хуби техникӣ дорад, лекин масалан завқ, фаҳмиш, забони адабӣ, масалан мавзӯъ, ина ёфтан ин кори ҳар нафар нест. худи радио ҳам ҳамин гуна аст. масалан шояд таҷҳизоти хубтар пайдо мешавад, лекин мутахассис ин корро анҷом медиҳад. мисли он ки мо беҳтарин таҷҳизоти тиббиро дорем, лекин агар шумо мутахассис бошед ки нафаҳмед, ӯ фақат ҳамин як медонед як оҳани холӣ аст, тамом. радио ҳам ҳамин гуна аст ва ман фикр мекунам ки радиоро бояд такмил дод. ҳамон системае ки замони пеш радиоҳои
5 сума дар ҳама ҷо буд. Ин беҳтарин система аст ва ҳоле ҳам иқдоми бисёр хуб аст ки радиоҳо дар марказҳои ҷамоатҳову деҳаҳо садо медиҳад. Беҳтарин иқдом аст. Зеро ки ба назари ман ҳамеша вақте ки овози радио меояд, ман ҳам хелис мекунам ки дунё тинҷӣ аст, яъне кишвар ором аст. Радио садо медиҳад, мусиқӣ аст, касе суҳбат мекунад. мефаҳмед, ҳар рӯз як ҳамсуҳбати нав аст дар радио. яъне бояд ин чиро такмил дод ва радиоро то хонаҳои мардум дар дурдастарин деҳаҳо бурд. ва масъалаи масалан мутахассис комилан чизи дигар аст. Техника пеш меравад, вале мутахассис тайёр кардани масалан кадрҳое ки тавонанд бо ӯ дастовардо кор кунанд, ин бо масъалаи муҳимтари дигар аст. ман аслан ягон хел дору истифода намебарам. ва ҳатто ёди ман ҳаст ки як вақт ман аз назди духтур баромадам. Комилан духтури овоз набуд. ва духтури овоз ки дар шафати ҳамун духтур буд, гуфт ки шумо барои овозтон, барои тоза кардани овозтон намеоед ба назди духтур? Ман гуфтам рост дига ман ҳатто дар ин бора фикрам накардам ки мешояд ки барои овоза гулура тоза кардану покиза кардан ба назди духтур рафт. Ман ҳатто фикрам накардам. баъд гуфт ки фалон сароянда ҳар ҳафта ё ҳафта пас меояд назди мо. ва ман гуфтам ки офарин, ҳарчанд ки сурудаи он сарояндара масалан шояд 1000 соли охир бас барои мисол дар радиои мо фармоиш надоданд, лекин ҳамон сароянда нисбати овозаш ҳамин гуна яъне таваҷҷӯҳ доштааст. гуфтам офарин, офарин. вале баъди ҳаминам ҳатто ман кӯшиш накардам кадом як дору барои овоз истифода барам ва фикр намекунам ки овози ман бисёр ғайриоддӣ бошад. тахмин мекунам ки овоза бо гузашти сол бояд нигоҳубин кард. масалан оле дар эфири мустақим ман оби хунук нӯшида наметавонам, ба хотире ки дарҳол саду дигар мешавад. ҳарчанд ки масалан 10 сол пештар ман ин корро роҳат анҷом медадам. оби хунук, оби газдор ва ҳоло дигар намешавад ки масалан оби хунук нӯшида суҳбат кард. ё чой ё қаҳва, ё сини сол меравад, ё дигар мо пардаҳоро шояд эҳтиёт накардем. вале дору аслан ки истифода намебарам. баъзе талабот барои сохтани ролико агар бошад ё дар барномаҳои адабӣ, масалан баъзе гуфторҳои адабӣ дорем ки овоза ман худам камакак обу ранг медиҳам, ба овоз баъзе эффектҳоро илова мекунам ва ин талаботи худи ҳамун барнома аст. ба хотире ки гуфторҳои адабӣ ки ҳар шом ки ҳаст бояд як обработка ё коркарди овозии мушаххасе бошад ки шунаванда ба ҳамон одат кунад ва ҳам хуб садо бидиҳад. ба хотире ки гуфторҳои адабиро мо барои чӣ овоза коркард мекунем? ба хотири он ки он ҷо бадеияту бо тарзи хонишу чизо комилан дигаргуна аст ва бояд шунаванда аз шунидани ҳамон ҳаловат барад. аксаран ки шабона пешниҳод мешавад, ё субҳ барвақт ё шабона. яъне маълум аст ки мардум оно дар ҳолати хоб ҳастанду нимхоб. яъне бояд аз садои шумо роҳат кунанд, ҳаловат баранд, бояд ворид шаванд ба ҳамон қисса ё чизе ки мехонед. мардуми мо аслан худашон меҳрубон ҳастанд. мардуми мо мардуми меҳрубон ҳастанд ва тӯҳфаҳои зиёдам гирифтем, меҳрубонӣ зиёдам дидем, таваҷҷӯҳи зиёдам дидем аз шунавандаҳо ки ман аз онҳо бисёр миннатдор ҳастам. ба хотире ки онҳо гуфтам ки бо ҳар роҳ муҳаббати худро ифшо мекунанд. бо роҳи омадан ба радио, бо роҳи занг задан, бо роҳи навиштан дар интернет, ба воситаи интернет дар почта, бо роҳи навиштани шарҳҳо дар блоги ман масалан, ё бо роҳи навиштани смс дар эфири мустақим. мардуми мо худаш мардуми бисёр меҳрубон аст. фақат бояд ки такя кард ба мардум, бояд ки гапи мардума гуфт, сухани мардума гуфт, дарди дили мардума гуфт. бояд ки сурудам ки пахш мекунед аз рӯи завқи ӯ пахш кунед. барои мисол сурудҳое ки субҳ ман пахш мекунам 90 чанд фоиз хостаҳои мардум ҳастанд. баъзе сурудҳое ки шояд масалан ман аслан таваҷҷӯҳ надорам, гӯш намекунам ё хоҳишманди ҳамон жанри мусиқӣ нестам, лекин вақте ки шунавандаи зиёд дархост мекунад, ман суруда пахш мекунам ба хотири эҳтироми завқи шунаванда. вале завқи мардума эҳтиром мекунем, аз дили мардум ки суҳбат мекунед, шуморо метавонам бисёр бардавом гӯш кунам. ман фикр мекунам ки ровӣ аз ҳама зур, тавре ки шумо гуфтаед,
вуҷуд надорад. Зеро ки ровӣ аз ҳама зуд вале таваллуд нашудааст. Ман хаёл мекунам ки вале баъд пайдо мешавад ва нишон медиҳад ки воқеан ровӣ аз ҳама зуд ӯ аст. барои мо мегӯем ровии хуб буданд, биёд ин тавр мегӯем, дараҷаи баландтаринаш истифода намебарем. Ровии хуб, барои ровии хуб будан бояд ки ҳеҷ вақт аз худ қаноатманд нашавӣ. барои ровии хуб будан вақте ки тӯйҳо зиёд шуду, маҳфилҳо зиёд шуд, бояд аз худ наравӣ. барои ровии хуб будан бояд ки ақаллан соли як 300-400 китобе варақ бизанӣ. барои ровии хуб будан бояд ки мубтадоу хабара донӣ ки дар куҷо чӣ хел истифода мешавад, ҳиссаҳои нутқа донӣ бояд. барои ровии хуб будан бояд кам-кам аз математикаву физикаву кимиёву иқтисоду сиёсат бояд бохабар бошӣ. барои ровии хуб будан бояд ки нафари бисёр хоксор бошӣ, бояд ки нафаре бошӣ ки завқи мардума эҳтиром карда тавонӣ. бояд нафаре бошӣ ки дар бораи зиндагии мардум маълумоти зиёд дошта бошӣ, дар миёни мардум бошӣ, мавзӯеро интихоб кунӣ ки барои онҳо ҷолиб аст. барои ровии хуб будан бояд ки таври болотарам гуфтам, яъне баъзе чизҳои дигарро бояд қурбон кунӣ, аз он ҷумла вақтро. яъне кӯшиш кунӣ ки болои худ зиёдтар кор куниву маълумоти бештар бигириву иттилои зиёдтар ҷамъ куниву муқоиса карда бояд тавонӣ. яъне манбаъҳои хабарӣ ки хабарро шумо аз он ҷо мегирӣ, бояд дурустии хабарро шумо санҷида тавонед, ки баъд барои шунаванда пешниҳод кунед ё барои бинандаатон. хулоса критерияҳо барои ровии хуб буданам кам нест, ки ман баъзеша гуфтам. масалан барои кор дар радио баъзеҳо шояд фикр мекунанд телевизион шояд имкониятҳои васеътар дорад, шуморо мебинанд, баъзеҳо мехоҳанд ки онро бубинанд, баъзеҳо бисёр хуш доранд ки онро бибинанд, тамошо кунанд. вале вақте ки шумо ба кор меоед ба радио ё ки интихоб мекунед радиоро, шумо бояд вазифаатонро дӯст доред, касбро дӯст доред, шумо бояд мардума дӯст доред, шумо бояд забонатонро дӯст доред, масалан фарҳангатонро бояд эҳтиром дошта бошед, шумо бояд дар бораи мусиқиву санъати худатон маълумот дошта бошед. вақте ки шумо касбро дӯст намедориду аз маҷбурӣ омадед, шумо муваффақ намешавед, махсусан дар радио. зеро ки радио ҷои нафаронест ки ман журналистика ман хаёл мекунам ки ин касб барои мардуми соҳибистеъдод аст. истеъдод агар ҳаст, шумо дар ин сам муваффақ мешавед. ва шояд меъёрҳои телевизиони дигар аст ки масалан ожангҳо пайдо шаванд, дигар ки ба эфир намебарояду. вале ман ҷонибдори он ҳастам ки бигзор ожангҳош пайдо шавад, бигзор масалан, вале ба ҳар сурат барои ман муҳим аст ки ӯ чӣ мегӯяд, чӣ паём дорад барои мо, барои бинанда чӣ пешниҳод мекунад, барои бинанда кадом мавзӯъро баррасӣ мекунад. барои ман ин муҳим аст. ва дар радио мо аввалтар аз ҳама шавқи онҳоро нигоҳ мекунем ки чӣ хел шавқ доранд ба ин кор. зеро ки ман ба ҳама кормандоне ки бори аввал ба кор меоянд, ман мегӯям ки шумо фикр накунед ки шумо инҷо бисёр муваффақ мешавед. бояд фикр накунад ки баъди як ҳафта ӯ машҳур мешавад ва баъди 2 ҳафта ӯ мошин мехарад. бояд фикр накунад, бояд фақат кор кунад, тамом. дигар ӯ моддиёте ки ҳаст бо доштани зеҳну андешаву идеяву фантазияву хаёлбофиву завқу шавқ онҳо худашон пайдо мешаванд. даромад дар радиои хусусӣ вобаста аст аз он ки шумо чанд қа кор мекунед, чӣ қадар кор мекунед. барои мисол моҳе метавонед ки шумо аз директори генералӣ зиёдтар маош бигиред. моҳе метавонед ки радио барои шумо имкон медиҳад ки роҳҳои дигарро кушода мекунад. радио барои шумо имконият медиҳад ки шуморо бишносанд, имконият медиҳад ки шуморо ба консертҳо даъват кунад, имконият медиҳад радио ки шуморо барои навиштани ролики таблиғотие ҷалб кунанд. ҳама ин маблағ аст, албатта барои шумо пул медиҳанд. шумо масалан садотонро барои кадом як ролик бепул намегузоред, ё масалан дар маҳфилҳои мардум ки меравед суҳбат мекунед, барои шумо пул медиҳанд ва пули хуб ҳам медиҳанд. ва яъне асlan муҳим ҳам ин аст ки шумо эфира ё ки имконияте ки олӣ доред дар эфирро самаранок истифода барад. яъне шумо аввал барои муваффақ шудану барои ҷалби мардуму барои ворид шудан ба дили онҳо бояд кор кунед. баъд дигар манбаъҳои дигари даромада шумо худатон пайдо мекунед. метавонед куҷои дарс бигӯед, масалан барои мо имкон медиҳем ки ҳамкорои мо ягон ҷо дарс бигӯянд, агар имкон дошта бошанд, хоҳиш дошта бошанд. мо имкон медиҳем ки як манбаи иловагии даромад дошта бошанд. хоб ман худам бисёр онҳоро ҳатто баъзан маҷбурам мекунам, тавсияам медиҳам ки масалан навиштани роликҳои рекламаро ёд бигиранд.
навиштани сценариёро ёд бигиранд, ба хотире ки як даромади иловагист ки зиндагии шумо хубтар мекунад. ва баъзеҳо мегӯянд ки не мо аслан барои пул кор намекунем. Инам андешаи хато аст. яъне ҳар чиз арзиш дорад, қимат дорад. масалан ман агар деҳқон бошаму ё бо зуру бозӯи ман ҳосил ки пайдо мешавад ва ҳосила мефурӯшем. яъне шумо вақте ки дар радио кор мекунед, дигар сармояи шумо ҳамун андешаҳои шумо аст, фантазияи шумо аст, сухани шумо аст. яъне ин бояд ба манфиати шумо кор кунад. яъне шумо бояд ҳам корманди радио бошед, ҳам сценария бинависед, ҳам вақти касеро хуш кунед, ҳам хабар пешниҳод кунед ва ҳам даромад дошта бошед. яъне ки ин тавр намешавад ки масалан шумо фақат дар бораи як паҳлу фикр кунед. ва яъне ҳоли ҳамин гуна имконият ҳаст ки манбаъҳои иловагии даромадро пайдо кард. сухани охир аст ки ман бисёр мехоҳам ки вақт аз ҳама чизи қимате ки барои инсон худованд медиҳаду баъд бо пурсишам дорад, ин вақт аст. ман бисёр мехоҳам ки вақта бисёр самаранок истифода барем. ва барои мисол дар 5 соли таҳсил дар донишгоҳ як нафаре ки аз деҳа омадааст метавонад ҳам ҳуҷҷати ронандагӣ бигирад, ҳам дар 3-4 курс таҳсил кунад, ҳам забон биомӯзад, ҳам дар беҳтарин маҳфилҳои адабию фарҳангӣ дар шаҳр иштирок кунад, беҳтарин инсонҳоро бишносад. хуб ва метавонад ки тавсияи беҳтарин нафаре ки шояд фақат дар деҳа дар телевизор медид, бо онҳо суҳбат кунад, маслиҳат бигирад, ҳам кадом як мавод бинависад дар кадом як маҷаллаву рӯзномае. ман бисёр нороҳат мешавам вақте ки субҳ мепурсам ки шумо чӣ нақша доред, ягон нафар мегӯяд ки ягон чӣ. ин тавр мумкин нест ки шахс комилан бе кадом як тасмиму нақшае ба кӯча барояд. ман бисёр мехоҳам ки мо нақшаи корӣ дошта бошем ки имрӯз бояд чӣ кор кунем. омадам телевизиони синамо, чӣ қадар вақт дорем, аз инҷо бояд куҷо бирем, баъди ӯ бояд куҷо бирем, чӣ қадар вақта бояд барои фарзандҳо ҷудо кунем, чӣ қадар вақта барои кор бояд ҷудо кунем, чӣ қадар вақта бояд барои масалан амалӣ шудани кадом як нақшаи дигаре ҷудо кунем. яъне худи сарфаи вақт аз як ҷиҳат бисёр душвор аст, аз як ҷиҳат фикр мекунам ки ҳама чиро дар зиндагии шумо дига ҳама чӣ танзим мекунад. ва баъд бисёр мехоҳам ки наврасои мо аз намедонам марказҳои компютериву аз ҷанҷолҳои кӯчагиву мактабӣ камакак дуртар бираванд, машғулияте дошта бошанд. ва ман бисёр мехостам, ман бо дидани наврасон ва мактабиён махсусан бисёр орзу мекунам, шояд аз тариқи телевизиони шумо ҳам ман муроҷиат мекунам ки фурсати он расидааст ки мо як вазоратхона аст, намедонам як кумита аст, намедонам махсус дошта бошем, масалан кумитаи кор бо наврасон, яъне ки бигзорем муваққатӣ бошад барои 5 сол, 10 сол, 20 сол. вале тахмин мекунам ки фурсати ҳамин ҳаст, зеро ки бисёр масъалаҳое ки баъдтар пайдо мешаванд сабабаш омилҳо ҳамагӣ дар ҳамин замони наврасӣ ноҳуфтааст. ва ман фикр мекунам ки наврасо бояд бо як диди нав, бо як дасту дили гарм ва бо як муҳаббат ва самимият ба кору ба зиндагӣ ба кишварашон бояд ки бузург шаванд. ва хаёл мекунам ки фурсати таъсиси як ҳамин гуна кумита ҳам шояд ҳаст, кумитаи кор бо наврасон махсусан. ва чизи дигар мехоҳам ки ҳамагӣ мо ватана дӯст дорем, зеро ки воқеан биҳишти рӯи замин аст Тоҷикистон. мо қиматтарину беҳтарину намедонам ҳарчизи муқаддасоте ки ҳаст бояд ба он арҷ гузорем, эҳтиром кунем ва аз ҳамун чаҳорчӯбаи одобу рафтору муҳаббату самимияту аз ин чаҳорчӯба дар ин чаҳорчӯба бошем, риояи махсусан қонунҳову ва дигар фикр мекунам зиндагӣ хубу хуш хоҳад гузашт вақте ки шумо риоя мекунед ҳама чиро, вақте ки шумо коратонро дӯст медоред, вақте ки шумо нафаре ҳастед ки бо ҳама арзишҳо ки бо муҳаббату садоқат арҷ мегузоред, шумо албатта нафари хушбахт хоҳед буд ва ҳамон вақту сонияу дақиқаҳои умр барабас намеравад. ҳамватанро ва мо вақте ки ватан мегӯем дар бораи радиои ватан камтар фикр мекунам. Аввалтар аз ҳама дар бораи ин ватан фикр мекунам, зеро ки Тоҷикистон ҳамеша обод бошаду осуда бошад, зеро ки вақте нооромия аст, вақте ки нотинҷия аст, дигар мардум завқу хоҳишу хуши шунидани радиоро надоранд.
радио ин як воситаест ки на дар тинҷиҳову дар беҳтар рӯзҳои хубтару беҳтар шумо шавқ доред ки баланд кунеду суруд фармоиш диҳеду. яъне мо кормандони радио ҳамеша хоҳиш дорем, мехоҳем ки орзу дорем ки зиндагии мардум тинҷ бошад, то онҳо тавонанд ки бо мо дар суҳбат бошанду суҳбат кунанду ва мо ҳам бештар аз ободкориҳову аз созандагиҳои кишварамон ки ҳозир хушбахтона хеле зиёд аст барои мардум аз эфири радио қисса кунем.